назартон ба нозкашӣ чи аст? нозкашӣ гуфтани чунин да мо маълум аст ки нозкашӣ одам ба чизе ки одат кард аз ӯ канда наметавонад, даст кашида наметавонад. Чизе ки организми худ требует мекунад ки нозкаширо. Вақте ки одам ба нозкашӣ одат карда, ҷамъиятро тартиботи ҷамъиятро вайрон мекунад. Яке дар раҳ рафта истодан, масалан як одами аюсо омада истодааст, дар назди ӯ туф мекунӣ, яъне ки настроение ҳамун ҳолате ки табе ки ӯ дорад, таби ӯро вайрон мекунӣ. Яъне ки ба ҳамун одаме ки дар муқобили ту гузашта истодааст, ба ӯ маъқул намешавад ки кори карда истодаи ту. Ва нозкашӣ ба ҳар хел одамо ҳар хел маълум аст. Яъне баъзеҳо маъқул аст ва может быть ин нозкашӣ фикр, яъне ки майни сари одамро чӣ кунад. Мо аз нигоҳи худ мегӯем ки нозкаш нестем, мо хай чунин ақида ва пешниҳод мекунем. Нозкашӣ масалан хай ҳамин дар кӯчаҳо дар ҷое ҳастанд ки тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунанд. Каши бачаҳои беадаб ҳастанд, ноз дақайа туф мекунанд. Таби одамо намебардорад, ҳамаи чиза намебардорад. Баъд дили одамо беҳазор мешавад. Як рӯшона ягна мекунанд, беақли дар дарини газело, дар дарини ваё ноз туф мекунанд, вай мекунанд. мо нисбати нозкашӣ як фикр дорем ки ҳамин нозкашӣ аз байн равад. Ин як чизи чӣ хел гӯем, вай одати паст будани буда. Вай ман нозкаш масалан аз наздики худи шумо ноз мекашед? Не, ман худам ноз намекашам. аз наздикони шумо ягон дӯстотон ноз мекашанд, шумо чӣ хел ҳис мекунед худтон? Вай ҳамкурсонам баъзешон мекашанд, баъзе накашанд. Баъзе ҳамун мусор дар норафта туф мекунанд, ҳамонро мегӯем ки хай ҳамин ҷо накун, рав бартар кун, таби дигарро вайрон мешавад. Хай охир баъзе ҷанҷол мекунад, вай мегӯяд ту кори худтора то кун. Ин хеле вай хел мегӯяд.